ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар военни Городок Гипраземда қарор дорем. дар инҷо худи Городок, бозори Вориси Сомон, Гипразем ва деҳқон бозори Гипразем дӯстони азиз. ва дар инҷо бошад конечкаи автобусу маршруткаҳо, заправкаи Тоҷирон ва 201 дивизия. помещение ки имрӯз ба иҷора супорда мешавад дӯстони азиз, мана ҳамин помещение мебошад назди ҳамоми Парус. ба иҷора супорда мешавад. бисёр бад гафта мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи помещение амволи тиҷоратӣ 75 метри квадрат мебошад. ҳозир дар он аз даромада нишон медиҳем. дар минтақаи хуб ҷойгир аст дӯстони азиз, яъне минтақаи серодам мебошад. дӯстони азиз, помещение ки ба иҷора супорда мешавад 75 метри квадратӣ мебошад, яъне 12.5 ба 6 аст. чихелек мебинед 4 кунҷа ва аллакай таъмир кардагия дӯстони азиз, ҳоҷатхонаам дорад. таъмир кардагӣ мебошад. метавонем ба иҷора гирифта дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо махкул аст метавонед оғоз кунед дӯстони азиз. стоматология, маркази тиб, мағозаи хӯрокворӣ, мағозаи масъолаи сохтмонӣ, тест тайёр, ошхона, ягон намуд столовая ё ин ки дигар намуд тиҷорат, дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо махкул аст дӯстони азиз, метавонед дар ҳамин ҷо оғоз кунед. аллакай ҳамаш таъмир кардагӣ дӯстони азиз, вақти зиёд намеравад. ба иҷора мегирем. агар мисол мағозаи хӯрокворӣ бошад, дар ин ҷо ин ки дар ин ҷо касса яъне хазина мекунед, полкаҳоро мемонед, хӯроквориро медароред. дар ин ҷо метавонед дар кунҷош яхдонҳоро монед. тамом дӯстони азиз, аллакай мағозаи хӯрокворӣ тайёр мешавад. ё ин ки дигар намуд тиҷорат, мисол маркази тиб ё ин ки стоматология, имконияти хуб аст барои оғоз кардани тиҷорати худ. ба иҷора супорда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд дӯстони азиз. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида маслиҳат кунед дӯстони азиз, чунки нархи ҳар моҳа иҷораи ҳамин помещение бо маслиҳат мебошад дӯстони гиромӣ. мебиёед маслиҳат мекунед, як нархи муайянро аниқ мекунед дӯстони азиз. марҳамат. 75 метри квадратӣ мебошад. дар минтақаи хуб ҷойгир аст, назди ҳамоми Парус, наздики раҳи мошингард, минтақаи серодам, дар он ҷо конечкаи автобусу маршруткаҳо, дар ин ҷо бошад худи военни Городок. минтақаи бениҳоят серодам мебошад дӯстони азиз, ҳам серодам, ҳам минтақаи сермошин. марҳамат. имконияти хуб аст, аз даст надиҳем. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барои кор. худо нигаҳбон.